iPhone 11 ба нархи арзон, хеле нарх да ягон ҷо нест, бачо. Ина бин, марҳамат, телефон ягон камбудӣ надора, нархш 1800 сомон қати коробкаош. iPhone 11 1800 сом, коробка дора, батареш заводской хича. Ина, бачо, ден, телефон состояниш зурай, вакмай, ягон камбудӣ надора, 1800 сомон. Ина, бачо, марҳамат, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, видеои нав нав мекунем. Шумо намена, бачо, биен, адреси мо центри Қирғана, бозори Фаровон, дукони 84. Варианти алиши дошта бошем, биен, бачо, варианти алиши биен. Ай пеш гап мезанам: Хонор дори, Самсунг дори, Реалми дори, мефурад, айфон мехари, набиё, бача, марҳамат. Адреси мо центри Қирғана, бозори Фаровон, дукони 84. Бачо, марҳамат, набиен, ҳамаи модел расцветкоро овардагем. Хонор дори, Инфиникс дори, Ҷинго дори, мефурад, айфон мегири, набиё. Телефони кӯна табиё чанд сими арзиш дора, ман пайсо мекунам, болои сумети айфон мегири, бачо. Ина, марҳамат, центри Қирған, бозори Фаровон, дукони 84, я ҳашт, я чор, дукони 84. Бачо, ина бин, марҳамат, 1800 сум, доставкаш бепулай, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон. Бачо, марҳамат.